Ассалому алейкум ва ҳама мардуми муҳоҷир, ҳама нафарое ки видеоро тамошо дорен. Ҳурмат одамоида ки канали моро дастгирӣ мекунен ва бовар мекунен мо билет мегирен. Дар аэропорти Жуковский қарор дорем. Мақсади видео шуморо ай нархи навои билет, ай вазъият хабардор кардан ай. Рости чӣ хел ки дар ҳар як видео мегуфтум ки аэропорт Жуковский проверка надорад. Бале ягон вақт аэропорт Жуковский дан наидам ки проверка бошад документ дигаву дигаш, чем ай се аэропорти дигада. Тишинай. Вақтам ҳамин рӯз омаданда бигем 1-4 минут пеш ай расидан, милисоман кадан, раҳ да истодагӣ документ пурсидан. Хай ним хали гап хабар аэропорт ҳенҷа нарх навои билет камтарак маълумот метиҳам. Дастрошнида қиматтар меёвем 20-25 то гуфтам гапа ҳамон рӯз то 30-31 ҳазора меёвем. Агар ки баъди 20 моҳ баъди 25 моҳ бигирен Москва душанбе 12 000 шидаga чӣ хел ки пеш 11 000 буд ҳозир 12 000 да меёве, а Москва куло боша 11 5 числаш да мондагӣ ай. Ва барои билет ҳар як видеомда номерома дар комментария мемонам, бо телефон кунед иншаллоҳ. Савол дошта боше, че призанӣ боше, иншаллоҳ маълумот метиҳем. Баъд амҷа бисёр саволо мешавамода ки меган ки аэропорт Жуковский мерафтагиёро депорт мекунанд. Не бародаронум, одамое ки мераванд ин аэропорт Жуковский хеле тишина гуфтам гапа одамое мераванд ки ё запрет доранд, ё ки Беларусия қати омадагианд, ё ки мақсад ки ягон проблема доранд мераванд вақтчон уже запретанд. А так одамое ки документшон 100% боша бе ташвиш метавонанд ки бараванд биёянд. Баъд иними 1-2 рӯзи охир савол шид ки ай рӯи кредити телефон мақсад ай залатаи карона ай мегафон телефон кредит мегиранд. И одаморо намегардонанд бародаронум. Бе ташвиш ма хидмам одам роӣ кардагим. Агар кадоме ки дида буд дар як видеом падарма роӣ кардагӣ будам 29 000 да телефон ай залатаи карона кредит гирифтагӣ буд 100% рафт ина хидм платит кардестам. Метавонен ки бирен ё ки ай рӯи штраф меган гардондестиян. Ягон пассажири мара то ҳамин рӯза нагардондиям. Бо ма гуфтагим ки мисол кадомеро ки мегардонам ма поча ай хидм вазурат мекунам. Баъд я корея пурсем ко салом алейкум акаҷон. Алейкум салам. Хубитен ҷака? Алҳамдулиллаҳ. Киҷо парвоз дори иншаллоҳ ирӯз? Хулоб насиб боша. Билета чанд қа пеш ай киҷо харди акаҷон? Як 4 рӯз пеш аяму Москва. Москва чанд су харди ака? 19800. 19800 хай медонист ки Уралда ковид нест аги. Баъд мардуми муҳоҷир нафарое ки тамошо доранд чӣ мегӯянд акаҷон? Сарбаланду хонаобод бошанд. Гап нестай Дар ҳамон тамошо мекарди охи? О, лайк айрӯи миллион буд. Гап нестай акаҷон ҳам главни дастгирӣ кунанд. Дастгирӣ кунанд. О, бе дастгирӣ ягон кор буд намеша. Бале боша ҳаматон. Доман ҳамара нигаҳбон боша. Гап нестай акаҷон бо як карам ям мепурсам. Салому алейкум бародар. Алейкум ассалом. Хубитен ҷа акаҷон? Мешавад. Хитам куло парвоз дори ака? Бале, бале. Билета гуфти ки як программа харидима? Программа харидим. Чанд қа хариди ака? 12800. 12800 чанд қа пеш ака? Як где-то 12 рӯз пеш. 12 рӯз пеш бе ташвиш одамое ки мисол меган ки билет биган кадом программа хариди ай туту ҳа? Тутуру. Бале ҳами мисол бисёрш меган ки ай кадом программа бихарем ҳами бисёр ёра мепурсем ай ҳами авиасел ё ки ай туту мехаранд мераванд. Баъд инҷа ҳаст ай интернета мисол мезанам билет мезанам мебурора арзон мебурора ё ки дигаву дигаш сайтои падеш кашам ҳаста ай ош эҳтиёт кунем плей маркет бурӯем программаи авиасел ё ки туту скачат кунем. Мақсад 100% рафтанӣ бошен ягон проблема нест. Метавонем ки чем ай авиакаса ҳама вақт ай интернет қиматтар мешава. Ай чӣ хотир? Ай хотире ки ина Урал компания меги вазурат ки дар интернет харидагӣ боши 1 моҳ ждат мекунӣ. Ай авиака шама хостум вазурат кунам. Бале. Гуфтам ки кави ним шам метавонем. Бале, бале. Штраф мегирам. Баъд барои ҳами вазуратҳо камтарак маълумоти макаҷон ки Урал компания ҳами одамое ки мо билет гирифтагианд Урал компания вақте ки мегиранд бисёриё авиакасаҳо ё намедонанд ё наметавонанд 4600 рубл штраф мегира. Астални чанд суме ки гузарондагием вазурат мешавад. Сомон айр боша 75% вазурат мекунад. Бисёр вақт бо даже зиёдтар вазурат мекунад. Аютер боша намекунад, ягон сомон вазурат намекунад. Мешавад ки числоша пешмонӣ ё ки қафомонӣ. Хай ҳар компания функсияи худша дора. Баъд чӣ меги барои мардуми муҳоҷиру мардуми тоҷик тамошомон мекарди ака? О, сахт. Ай масъалаи документа сахт бигирем, документ кунем. Бале, бале акаҷон. Дига ягон проблема на и аэропорт ше, на дига аэропорт ше. Бале, бале ҳам документ дошта бошам беҳтар аст барои ки садкунӣ накунӣ. Хай документ хуб ай охи. Бале, бале акаҷон дили пурқатӣ барои проверка мега ин внуков ака
кай километром документ мепурсанд. Натури да вуну ко кай километром документ мепурсанд ё ки дига ва дигаш. Ва ҳар ҳол дадамаш хубтарай. Хай бо боқӣ мондаи саволода телефон кунем, иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки ҷавоб диҳем. Боше. ҳай мо дар роҳи сафҳаи шумо дар барори ку. Аэропорт Домодедов. Ҳама запретников, езчин маҳкам. Инҷа отдих кадесина 3 рӯз шуд. Ин аэропорт Домодедов. Заминуда ховай бачо. Сумкотай сар. Ва як чизи дигара хостам хабардор кунам ки ҳаминҷада як бародар ваъзурашени қатъи билети Узбекистон гирифтааст. Бародарон, ваъзурашени қатъи фақат прямой рафта мешавад, Узбекистон не. Барои ҳамо чанд қай ки метавонем ин видеора паделиста кунем дигаву дигаш кунем, ҳам мода плюс мешавад, ҳам шумо хабардор мешавем. Фикр мекунем ки беҳтарин аст. Боз мегардонам аша Урал компанияи по-любому ваъзуратиш кам мешавад. Вақте ки регистратсия сар шид, ваъзурат камтар мекунад. Ай акамонда билети Жуковский Бухоро гирифта будем як 3 рӯз пеш 2800 а? 2800. Ва ака мисол чӣ гуфтани худат? Прямой хуб буд ё ки ҳам лучши бачаҳо прямо бигем. Салом алейкум марди муҳоҷир. Созим хубин? ҳам 2800 гирифтем, ханики 11000 қариб 2750 дига ковид ҳисоб ки 14-15000. Уҷа фурои ай Бухоро бо такси қати бири. Агар 2-3000 дигар расход кини, ҳам 17-18000 меғалти қати хурдани қати. Барои ҳаму бачаҳо ҳамин лучши прямо бигирем хуб аст. Хай ки бо тоисон бошад бо фурой тамошо кини, хай ки дар зимистон намешава. Хай иншаллоҳ аввало хай насиб будай морода ки шумо бачаҳо бо хатоӣ накунед дак. Прямо буран бо беҳтарин мешавад дак. Барои мардуми муҳоҷир чӣ меги ака? Нафарои ки кор мекунанд, ягон тел доранд, барои зиндагӣ омадагианд. Худо қувватшон буда. Хай худо қувватшон буда барори кор. Дақ мо догу беша. Мо сафар дорем бачаҳо. Иншаллоҳ мерасем, як ҷо расчот гирифтим мери иншаллоҳ майдан. Хай бародаро ҳаматон дақ мо бобадо бошед. Боше ака. Шумо да барори кор. Гап нест.